ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 12 сентябри соли 2023 ба пешкаши шумо 10та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. нархҳо дар ин рӯза навормон аз 100 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия. инчунин дӯстони азиз, ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, духонага дар Зарафшони шаҳри Душанбе, духонага дар Повороти аэропорт бо нархи 400 000 сомонӣ, сехонага дар кӯчаи Майковский ва духонага дар Испечаки шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Рӯдакӣ ва шаҳри Ваҳдат дар имрӯза навормон ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, яъне шаҳри Новосибирск. ҳавлӣ мебошад ним дом, 3 дар хона дорад, нархаш 5 миллион 200 000 рубл мебошад. обмен ҳам мешавад, яъне алиш ҳам мешавад. дӯстони азиз, 2 сотиқ замин, ҷои нағз мебошад, назди роҳ, район нағз, метро Якқадам, мактаб, пеши хонада, садикам дар наздикиш. шаҳри Новосибирск, район Ленинский, кӯчаи Расковой, 42 левый берег. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. газ, об, барқ ҳамаш 100% централни, котелни отдельно сохтагӣ, котел газовый нав гарантия дорад, водонагреватель нав вай ҳам гарантия дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Новосибирск, Ленинский район. боз кухня дорад ва 2 веранда дорад бо тапчан. марҳамат дӯстони азиз, 2 сотиқ замин ва 3 дар хона. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ рӯ ба рӯи Мошин бозор. 6 сотиқ замин ва 6 дар хона дорад. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад. дӯстони азиз, таъмирашам зебо мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. нархи хона бошад 600 000 сомонӣ, 54 743 доллар. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, дар рӯ ба рӯи Мошинбозори шаҳри Душанбе ҷойгир аст, ноҳияи Рӯдакида дохил мебошад. ва чӣ хеле ки дидем дӯстони азиз, хоная ҳам дарунаш зебо ҳаст, ҳам берунашам зебо. ҳавлии хуб мебошад, таъмир дорад. марҳамат, барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, пушти ҳайкали Модар. доми 8 этажа новостройка мебошад. хона дар 5 мошина ҷойгир аст. ҳама документош 100% мегӯяд соҳиби хона. 68 метри квадратӣ. духонага мебошад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. кондитсионер, қолин, мебело, телевизор, ҳамаи рӯзғор ҳаст. ҳамаш меистад, медрои зиндагӣ мекунед. духонага нархаш бошад 382 000 сомонӣ. боз арзон мешавад, харидори аниқда. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. дӯстони азиз, марҳамат. 2 та хонаи калон дорад, 68 метри квадратӣ. марҳамат. ва тамошобинони гиромӣ, боз хотиррасон мекунем ки хона дар пушти ҳайкали Модар ҷойгир аст. шаҳри Ваҳдат, минтақаи бениҳоят хуб мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, қитъаи 4, маҳаллаи Зарнику. 3 сотиқ замин ва 2 дар хона дорад. дар треза дорад. даруни хона пад абои тайёра, беруни хона шкатулкардагӣ. ҳоҷатхона дорад, ҳаммом дорад. об надорад, ҳафзи обгирӣ лекин дорад. документ надорад. кадоме харидор бошад, документошро тайёр мекунем, метем. ба дарвозаи шаҳри Кӯлоб қарибай. маълумоти бештар занг зада пурсед, мегӯяд соҳиби хона.
нархи хона бошад 100 000 сомонӣ. боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. ҳавлӣ бениҳоят арзон мебошад. ҳамагӣ 100 000 сомонӣ. шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Зарнику, қитъаи 4, 3 сотиқ замин ва 2 дархона. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, Повороти Ленинград. бинои 3 ошунага мебошад. 4 дархона дар 4 сотиқ замин ҷойгир аст. таъмираш миёна, об ва барқ дорад. мактаб дар наздикиш. нархи ҳавлӣ бошад 380 000 сомонӣ. хайдори аниқда боз савдо мекунем, мегӯяд соҳиби хона. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. дар деҳаи Навобод ҷойгир аст. Повороти Ленинград. чӣ хеле ки медонед, Повороти Ленинград на он қадар дур аз мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе мебошад. худи хона дар деҳаи Навобод, ноҳияи Рӯдакӣ, Повороти Ленинград. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак. 8 сотиқ замин, 3 тарафаш роҳи давлат мебошад. ҳалномаи суд дорад. ҳуҷҷатош 100%. 2 веранд ва боз 4 дархона дорад. 2 та ҳаммом, 2 та ҳоҷатхона. дар атрофаш мактаб, масҷид, поликлиника ҳаст. яъне ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ ҳаст. маршрути 45 ба пеши хона мегузарад. ба транспорт яъне мушкилӣ надорад. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чӣ хеле ки мебинед, ҳавлӣ таъмир дорад ва нархаш 850 000 сомонӣ. боз муомила дорад. аз деҳқонбозори Гипразем то хоная 6 километр мебошад. дӯстони азиз, наздикии Гипраземда. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон муроҷиат кунед. дӯстони гиромӣ, сохтмони хона 300 метри квадрат мебошад. сохтмонаш калон аст, заминаш ҳам калон мебошад. 8 сотиқ замин. рақамҳо барои тамос чун ҳар вақта дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. дӯстони азиз, чӣ хеле ки аз рӯи наворҳо маълум аст, хона таъмир дорад. таъмираш ҳам хуб аст ва ин наворҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро ба ягон хел ускорина тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. ба шумо ҳамашонро рӯй мекунанд, ба ҳазур тамошо мекунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар дуюм ошунаи бинои новостройка. худи бино аз 10 ошуна иборат аст. назди супермаркети Анур ҷойгир аст. Зарафшон, назди дарвозаи Ҳисор. хона таъмир дорад ва нархаш бошад 378 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмасур, чорраҳаи аэропорт. 2 хонага мебошад бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар 7-ум ошунаи бинои новостройка. соҳибаш мегӯяд ки хона таъмир надорад. перегородка, қум, симент дорад. ремонтош 50% буҷдагӣ. марказ дар марказ ҷойгир аст. чорраҳаи аэропорт. хонаи дуҳуҷрагӣ дар Повороти аэропорт дар бари 4-думи нав. дар ошунаи 7-ум масоҳати умумӣ 48.5 метри квадратӣ. истгоҳи таваққуфгоҳ, майдончаи бозӣ. хона дорои гармдиҳии марказӣ аст. суроға кӯчаи Айнӣ. марҳамат дӯстони азиз, нархи хона бошад 400 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 3 хонага мебошад бо масоҳати 36 метри квадратӣ. дӯстони азиз, хотир расон мекунем чӣ маълумоте ки мо дар видео мегӯем аз тарафи соҳиби хона дода мешавад. ҳам суратҳо, ҳам маълумотҳо ҳамашон аз тарафи соҳиби хона.
36 метри квадрати дар дуюм ошёнаи бинои сабети ҷойгир аст. Хона таъмир дорад. Соҳибаш мегӯяд, ки продаёю компактную трёхкомнатную квартиру на втором этаже 4этажного дома. Бо ҳамаи чизу чорааш, барқ, об ҳамавақта, развязка транспорта удобна, рядом бывшая налоговая СИНО, мегӯяд соҳиби хона. Кӯчаи Маяковская ҷойгир аст. Нархи хона 480 000 сомонӣ боз савдо мешавад. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ду хонага бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар 12 ошёнаи бинои новостройка. Хона таъмир дорад. Худи бино аз 12 ошёна иборат аст. Ду хонага, хонош алоҳида, лифт, об ҳамавақта, назди роҳда ҷойгир аст, назди заправкаи Зоир Ойл. Бозори Зарафшон дар наздикиш мебошад, рӯ парои мактаби Ҳотам Пепе Испечак 2. хона дар мансард ҷойгир аст. Дӯстони азиз, яъне бино аз 12 ошона иборат мебошад. 12 ошонаш мансард аст. хона дар мун 12 ошона ҷойгир аст. нархаш 405 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. То боздид, барори кор. худо нигҳбон.